ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Ана и дуюм закази ма, дуюм заказ ма гирифтам ай компанияи Faberlic. Хостам ки баҳри шумо навор кунам. Ана дӯстони азиз, и бальзамай. Бальзамаш аҷоиб. 100% гарантия қатъи ки аҷоибот будааст. Хушрӯ карда монам. Ё заказа и каталогда арзон шидагия. Бисёр харидан духтару ай ҳами. Панҷта шампун, 3 бальзам. Рости гап 6 шампун буд, 4 бальзам. Я шампунша қатъи я бальзамаш бурдум ванада мондум. Бо чӣ ҳастад? Хали маска барои мӯи сар. Ё ҳамаш алаф тайёр мешаванд, ҳам мӯи сара хушрӯ мекунад. Мисол табобат мекунад. Ана гел для умыванира чанд бор таъриф кардам, лекин ба таърифа меарза. Занҳои нозанин, шумоам метавонед ки дига собун қатъи не, гел для умывания қатъи роҳатона бишӯед. Мисол косметолого иҷозат наметиҳанд ки рӯра собун қатъи бушӯед. Манам хали гело қатъи бояд рӯра бушӯед. И зубная паста. Рости гап мода зубная паста бисёр расход мешавад. Хай шигр бачаҳомам калон шидагиянд, фарзандо калон шиданд. Ана михали зубная паста и михали барои даҳанҳо гардон кардан. Бо чӣ ҳаста иҷа? Ай компанияи Faberlic додааст. 25 солагиша қайд мекунад. Ана иҷа духияй. Духи мужской и чия? Заказ. Заказ кардагиян иша. Ана дӯстони азиз, иҷа чия? Амира ӯ карад заказ караги будан як занак, як бура 4 гирифт, 4 пачка. Ана бо ҳози бо заказ кардам ай ҳами. Бо 4. Худоро шукр. Бо 4 заказ кардам. И ӯ закази якумумда 4 заказ караги будам. Хай ба таърифа меарза. Худам истифода бурдагим, бароям қара ҳамада тавсия метиҳам. Ҳамсоям гирифт. Аввал як пачкаша гуфт ки шавҳарма пӯчаҳош дард мекунад. Аввал якташа гирифт. Бурд монд. Саҳар хестай омадай мега ки бо буте. Бо мондаги 3 пачкаи дигаша гирифт. Мега ки дар ҳақиқат чӣ фоида мекардааст. Шавҳараш ҷои кораш ҳам хебуда ки рӯзи дароз рост месудай, пӯчаҳош дард мекардааст. Гирифта мега ки дар ҳақиқат фоида доштааст. Ана ҳози ма и дуташа бо я ҳамсояи дигам заказ кардагияй. Рости гап ӯ ҳамсоя чанд борши заказ мекунам, ман заказ мекунам, лекин дига одамо мегиранд. Ана иша ҳози насиб куна ҳамсоямдаметим. И дуташа барои шавҳари худам. Шавҳарам пӯчаҳош дард мекунад. Гуфтеста ки укол мегирам. Гуфтам не, оли бес. Аввал ай мегирем, мемонем.
агар фоида кард аҷаб хубе, накард баъд хай укол мегирӣ. Хай иншааллоҳ ки фоидаш мекунад. Анам хеле дӯстони азиз, ана ака бо ма чӣ гирифтан иҷа ҳозир шумода нишон медиҳем. Чанд бор гуфтагим, бо мегум такрорам шава, штатив надорам. Як дастқати навор мекунем, як дастқати мисол камтар кинай. Хай ба ҳар ҳол барои шумо мекунам. Ана тифайли ма аз компанияи Faberlic. Ана михе упаковка кардагӣ. дафтарчаш ана тифайли ма. Тифайда ака видиш хушрӯ фасон насиб кна иншааллоҳ корш мефармиям, ба бо мебинем ки чӣ хелай. Рости гап 2500 да компания Faberlic тифайл қимат гуфта магазини пеши хонамон рафтем. уҷа нигоҳ кунам тифайл 3000, 2000, 2500 якчанд. Дига гуфтум ки фарқш набудааст. ай ҳами компанияи Faberlic мегирам. ана ҳами тифайла гирифтам. чӣ хеле ки дар наворои гузаштаам гуфтум, бо мегум 20% скидка мисол компанияи Faberlic мада метия. И тифайл мада 1800 чанд рубл омада. Агар касе ки тифайл хариданӣ боша, ман аз номи худам мисол шумода заказ мекунам. 1000 чанд рубл чекша ҳозир мебинам. чекш ина духтаро чайник нависаги, чайник электрический, стеклянный по доставке. Ина духтаро чайник стеклянный, электрический. Чайник электрический, стеклянный с подставки 2499 рубль. Мада компания 648 рубль скидка карда. Итоги мада 1851 рубл компания ҳами тифайла додааст. Агар касоне ки тифайл хайр боша, марҳамат да ҳамин рақамо занг бизана. аз номи худам мисол шумо дар кадом шаҳри Россия боше, мисол дигар давлатда боше, мисол да ҳамаи шаҳрҳо доставка ҳаста. ами тифайла мисол шумо да мисол заказ мекунам. агар ки мисол бо ягон чизи дигаам бихоҳе, марҳамат да ҳамин рақамо занг бизанед. чизе ки дар кор боша, мисол адресотонро меге, ма заказ карда шумо да
роӣ мекунам. дӯстони азиз, занҳои нозанин, занҳои меҳрубон, марҳамат, шуморо ба кор даъват мекунам. биёе якҷоя кор мекунем. ҳамаи нозукиҳои корро мефаҳмонам. бо мисол шавқманду завқманд мешавӣ. як мисол даромади хитон мешавад. ҳар як мисол зан мехоҳад ки фарзандаш ё ки худаш чизе ки дар корушид, мисол ай шавҳараш пурсиданда бо худаш дошта бошад, рафта харидан мегирад. шавҳардам мисол як ёрдам мешавад. ман вақте ки ягон чи гуфтанӣ бошам, шавҳарма мегӯяд дошта бошӣ, майли марҳамат бира бикӣ. яъне ки мара нагӯ да, дорӣ бира бикӣ. анам шумоам занои меҳрубон, вақте ки пул дошта бошед, чизе ту фора, чӣ хеле ки фора ту ҳамон хел мегирӣ, ҳамон хел мехарӣ. мисол бо ягон хоҳартай, апатай, очатай падарка мекунӣ. анам хеле хай ҳазор раҳмати худо то ахири навор бо мо будед. то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед, дӯстони азиз.